Чаро махсусан интихоби шумо муҳорибаи намуди омехта? Дар мактаб хулиган будем, мақсад, ҷанг бисёр мекардем. Бачаи шух будед. Бачаи шух будем. Шояд шуморо бисёр мезананд. Калон шанс. Аз 12 муҳориба як муҳориба мағлуб баромадаед. Занҳо ҳама вақт недовольны. Ҷоизаҳои шумо дар чанд муҳориба ва ин чӣ гуна ҷоизаҳо ҳаст? Яке аз дӯстдоштатарини варзишгари Рамзан Кадиров буд, ки бурд кардам, камарбандро соҳиб гаштам. Бо болои ин барои мо мошини Мерседес тӯҳфа карданд. Ба ҳамон хотир бисёртар ин мардум ба забони русӣ злопамятный мегӯянд, дар хотир гирифтам. Ба он хотир заҳри танавон кесидан мошин. Ҳамин муҳорибао чӣ хел роҳ пайдо кардед? Академияи кишоварзии шаҳри Иваново хатм кардам, диплом дорам, специалист технология переработки мяса и мясной продукт. Тамрини ҷиддӣ надидед пеш аз муҳориба? 5-6 ҳазор доллари амрикоӣ мебошад, бо ки Ин аз камтаринаш чунин аст? Ин камтарин аст, ба хотире ки Бисёртаринаш? чанд қа бисёр бошад, қа хуб аст.